салом алайкум дӯстон бинандагон ва мухлисони дуюмии шабакаи Сафархон ТВ. Бародаро айни ҳол як бародар видеомрӯӣ кард. Рост гап ҳам хирсан шидам, ҳам ҳазор раҳмат мегӯям ҳам бародарои дида ки мақсади як чиним ши видеои моро тамошо мекунад конкретно. Бо занг мезананд, маслиҳат ҳам мепурсанд, маслиҳат чон метавонем бо попробит мекунанд, хичон мақсад ремонт мекунанд. бениҳоят ба худо хирсан шидам. Бисёре бародаро мақсад занг мезананд, як бор ду бор мепурсанд, мега эй сафароша нарафтам бародар, биё худат кора буд ки ёк ягон усто меёрам кора буд мекунам. Неки як бародар ҳозир видеомрӯӣ кардак. ҳозир раъдаем, рост гап раъдаем. Ай хуҷанд омада будам, сини хона рафтесам. ҳам пиёдараҳай ними фархори худ мондаем. ними қишлоқда видеоамро дидам, ҳозир тамошо кардам, бениҳоят хирсан шидам. ҳазор раҳмат, ба худо тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед. ҳам бо ай корои мо ба худтона ёд мегиред. мақсад нигоҳ мекунед, ба худтона мекунед, ёд мегиред. ҳичи нараса, як бор раҳматгӯи шумо мода баҳсай. як майда савобшам мода мераса. мо чӣ кор мекунем, чӣ видеое мекунем, мепартоем, ҳамаи заҳмат талоши мо барои шумо ай бародаро ба худо. хайр ҳаст бародарое ки мақсад надоранд, шароит ёки усто надоранд, ҳан занг мезананд, коршона буд мекунем. Не ки бисёртари ҳамин видеои мо ба хотири ёд гирифтани шумо ай. худтон ёд бигирем, ба худтона мақсад кор кунед, муҳтоҷи як усто нашед ёки дам як усто надавед. видеоша дар охир мемонам, иншоалло тамошо кунед, ҳам дастгира фаромӯш намекунем бачаҳои уча. ҳама каса лайка мемонем. ҳазор раҳмат ки ба 20 000 подписчик қариб расидем. зинда бошен бародаро, ба худо гиждат надоштам дақиқа муддати кӯтоҳ мақсад ба 20 000 подписчик мерасам. хай худоро шукрш, ҳамиқа меҳнат кесем, ҳам мо видео ба вақти ёфтагӣ навор кардесем, монтаж кардесем. видео бисёр шуда, рӯзка вақт намеёбем монтаж кунем. иншоалло видеои навам мепартом, дастгира фаромӯш намекунем. ва касоне ки ҳам хел ремонт кардагиян, ай мо гила харидагиян, аппарат ёки семент ё крошка шуба ба маслиҳати мо задагиян, ёки ай мо харидорӣ кардагӣ истифода бурдагиян, ай ҳамат хоҳиш илтимос кадомед ки мақсад кора карден, ай худтон ба меҳнати даст худтон ай удаш буромед, метавонед дар ҳамин номерои болои экрана мондагӣ ҳам ватсап мада видеоша ё суратша равон кунед, иншоалло каналда мепартом. фақат видеоро бародаро баракӣ телефона бигирем, камера кунем, баракӣ качество намеояд. ростагӣ не бародар, ростагӣ камера каги равон кага, не ки шумо баракӣ камера кунед, дар ватсап ма партоен, коинатши боша суҳбат кунед дар навор, бо беҳтарин мешавад ва ҳар яки шуморо худованд нигаҳбон бошад. бачаҳо ҳоча панотон ба худо, дастгира фаромӯш намекунем. фикрҳои худтона дар комментария менависонем. салому алайкум бародарои азиз, чӣ хара ки мебинед шубаро зада мо тамом кардем дар канали ютуб сайти Сафархон ТВ даромада. аз ин бародар номерошона гирифтем, як бор маслиҳат пурсидем, мақсад мо да фаҳмон ки чӣ хел мезананд, чӣ хел намезананд, ҳамаша фаҳмон мо як бор бе ягон усто задан. махдум мақсад якум бор ҳамин коро кардам, шубаро якум бор махдум задам, мақсад як бор ҳамин бародармо моро фаҳмон. дигар ҳамаш масъули дасти худмона. айна ҳамаша мақсад қоидави ҳамаш тамом кардагӣ задагием.